ҷоми ҷаҳони Қатар 2022 ба мо ҳама чизро дод. Гол, драма, ҳолатҳои баҳснок, хушҳолию дилшикастагӣ ва ҳамчунин рекордҳо дар ҳар бозӣ қариб шикаста мешуданд. Имрӯз мо оиди ҳамон рекордҳо ҳарф мезанем. Якчанд рекордҳо шикаста шуданд ва мо барои шумо 10 тои онро пешкаш мекунем. каме дигар боқӣ мондааст ки мо ғолиби ҷоми ҷаҳонро муайян созем. Фаронса бо шикаст додани Марокко ба финал баромада рӯзи 18 декабр моро финали ҷолибе бо иштироки мунтахабҳои Аргентина ва Фаронса интизор аст. Фаронса ҷомашро ҳимоя мекунад ё Месси ин навбат муваффақ мешаваду ҷомро ба Аргентина мебарад? Тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $100 бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум голзанӣ дар 5 ҷоми ҷаҳон. Криштиану Роналду дар ин мусобиқа ҳам гол зад ва ин гол таърихӣ шуд. Пеналти иҷро кардаи ӯ дар бозии аввалини Португалия муқобили Гана ӯро аввалин шахсе гардонид ки дар 5 мусобиқаи ҷоми ҷаҳон гол задааст. Роналду ҳамчунин дар Германия 2006, Африқои Ҷанубӣ 2010, Бразилия 2014 ва Русия 2018 ин корро карда буд. Ӯ карьераашро бо ин нишондод боз зеботар гардонид. Ҳеҷ кас гуфта наметавонад ки ӯ дигар ин корро карда наметавонад, чунки ин Роналду аст ва аз ӯ ҳама чизро мунтазир шудан мумкин. дуюм шумораи бештари беҳтарин бозингар. Вақте Месси дар даври якашфинал муқобили Австралия беҳтарин бозингар эълон шуд, ӯ дар таърихи бозиҳои ҷоми ҷаҳон аз ҳама бештар ин ҷоизаро соҳиб гардид. Месси бо ин қаноат накарда дар бозиҳои баъдӣ ҳам соҳиби ин ҷоиза шуд. Ӯ на танҳо дар умум беҳтарин бозингар шуд, балки дар рафти як мусобиқа ҳам аз ҳама бештар ин корро кард. Беҳтарин. сеюм иштироки ҳама ҳайати мунтахаб. Аввалин бор дар таърих як мунтахаб 26 бозингари худро дар мусобиқа истифода бурд. Бразилия дар бозии охирини гурӯҳи муқобили Камерун ин рекордро ба номи худ сабт карда метавонист, вале онҳо дар бозии баъдӣ дарвозабонро ҳам иваз карданду ба ҳамин ҳама ҳайат дар мундиал иштирок намуд. Нидерланд ҳам ҳама бачаҳояшро соли 2014 истифода бурда буд, вале онҳо ҳамагӣ 23 кас буданд. Пас гуфтан мумкин аст ки ин рекорди нав мебошад. чорум серголтарин ҳамлагари фаронсавӣ. дар даври якашниҳоӣ муқобили Полша Оливье Жиру бо голи задааш дар таърихи Фаронса беҳтарин нишонзан шуду аз Терри Анрии дастон пеш гузашт. Он гол барои Жиру 52-мин гол дар 117 бозии худ шуд. Анри бошад 51 гол дар 123 бозиаш задааст. Ин беҳтарин нишондод барои Жиру баъди бозии бадаш дар Русия ба ҳисоб меравад. Ба ҳамааш нигоҳ накарда Жиру дар охири корномаи байналмилалии худ бо натиҷаҳои баланд ном бароварда истодааст. панҷум голи бештар то синни 24-солагӣ. ҳамон бозии Фаронса ва Полша якчанд рекордҳои навро гузошт. Вақте Жиру номашро дар таърихи Фаронса навишт, Мбаппе ҳам номи худро дар таърихи ҷоми ҷаҳон сабт кард. ду голи ӯ дар рафти бозӣ ӯро ба садри рӯйхати голзанони ҷавон дар ҷоми ҷаҳон баровард ки аз Пеле пеш гузашт. Пеш аз ин синну сол ҳам Мбаппе яке аз ситораҳои ҷадиди ҷоми ҷаҳон гашта буд. ояндааш дурахшон аст. шашум иштирокчиёни нав дар полуфинал. аввалин бор дар баргузории мусобиқа мо шоҳиди он шудем ки мунтахаби африқоӣ то ба полуфинал рафта расид. Марокко ин корро бо шикаст додани Португалия дар якчорниҳоӣ кард. қаблан Камерун, Сенегал ва Гана максимум то ба якчорниҳоӣ рафта буданд ки рекорди нав ба Марокко сабт шуд. ин албатта барои арабҳо ҳам ид шуд. Марокко ҳам аввалин мунтахаби африқоӣ ва ҳам арабие шуд ки ин корро кардааст. ҳафтум ҳайати доварони зан. Қатар ҳамчунин гуногунрангиро ба мо нишон дод. Мо бори аввал дидем ки доварони ҷинси латиф бозиҳои мардонаро дар ҷоми ҷаҳон ҳакамӣ мекунанд. Дар бозии гурӯҳӣ миёни Олмон ва Коста-Рика довар Франсис Стефани Фраппар якум зане гашт ки ин корро дар футбол кардааст. ин рекорди ҷадид ҳам дар ҷоми ҷаҳони Қатар дида шуд. ҳаштум зиёда аз 1000 пас. касе наметавонад гӯяд ки мо бозии пасиро дар Қатар дида натавонистем. Испания муқобили Коста-Рика на танҳо бо голҳои зиёдаш ном баровард, балки шумораи пасҳо ҳам рекордӣ гаштанд. Испания 82% тӯпро идора мекард ва 1045 пас дар бозӣ кардааст. ин бори аввал аст ки дастаи зиёда аз 1000 пасро дар як бозӣ анҷом медиҳад. албатта ки ин ба бозии Испания бештар рост меомад. нуҳум ғолибе ки камтарин пасро кардааст.
ҷопон испанияро шикаст дода аз ҷои аввал аз гурӯҳаш баромад ва ин ҳангомаи навбатие дар қатар шуда буд. Аламовараш он аст ки испания он ҷо ҳам идораи бозиро мекард вале ноком шуд. ҷопон ҳамагӣ 17.7% идораи тӯбро дар даст дошт ва аз он хуб истифода бурд. онҳо аввалин мунтахабе шуданд ки бо идораи ками тӯб ғолиби бозӣ баромаданд. даҳум, мизбоне ки бозии кушодашавиро бохт. қатар барои мухлисон мусобиқаи зебоеро ба намоиш гузошт вале худашон вақти зиёде дар он боқӣ намонданд. онҳо аввалин давлати арабия шуданд ки мизбони мусобиқа гаштанд ва муқобили Эквадор ҳам аввалин мунтахаби мизбоне шуданд ки ноком гаштааст. Валенсия бо 2 голи задааш сабаби шикаста шудани ин тилисм шуд. онҳо бозиҳои баъдиро ҳам муқобили Сенегал ва Нидерланд ноком шуданд ва бори нахуст мизбони мусобиқа бидуни имтиёзе тарки ҷоми ҷаҳон кард. ин албатта аввалин иштирокашон буд ва шояд оянда бо таҷрибаи калонтар ширкат варзанд. ба шумо кадом рекорд бештар писанд омад? дар комментария нависед ва пайгири мо бимонед. хайр дӯстон.